17 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри хорух коргоҳи истеҳсоли мебелро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода аз намоиши маҳсулоти ин корхона дидан намуданд. Иншооти мазкур дар доираи нақшаҳои ҷашнӣ ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар масоҳати умумии 500 метри мураббаъ бо дар назардошти талаботи замони муосир бунёд шудааст. Корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот соли 2020 оғоз гардида васлу насби техникаи корӣ ва муҷаҳҳазсозии бино соли 2022 анҷом ёфтааст. Самти асосии фаъолияти корхона истеҳсоли мебел буда тибқи фармоиш маҳсулот мебароранд. Бо бунёди коргоҳи нав 10 нафар бо кори доимӣ таъмин гардиданд ва маоши миёнаи кормандон вобаста ба ҳаҷми кор аз 1500 то 3000 сомониро дар бар мегирад. Ман дар корхонаи ҷамъияти довораи маҳсулоташ маҳдуди 5 сутун аз рӯзи таъсисёбиаш кор ва фаъолият мекунам. Ба ҳайси дизайнер кор карда фаъолият мекунам. маоши мо хеле хуб аст. дар ин корхона мана ҳозир 10 кас кор ва фаъолият мекунанд. муҳимаш ҳамин аст ки ҳама сокинони шаҳри хорух ҷавонон ҳастанд, бо корҳои доимӣ таъмин ҳастанд. корхона дар назди хонаи мо аст. мо дар назди фарзандони худамон ҳастем ки ба ягон ҷо нарафта дар шаҳри худамон кор мекунем. дар шароити имрӯза талабот ба ҳамин таҷҳизоти мо хеле зиёд шуда истодааст. мо имконият дорем ки ҳамаи корхонаҳо ва мардумро бо маҳсулоти худ таъмин намоем вобаста ба фармоиши мизоҷон. Амана пешвои миллат омадан корхонаи моро дида аз назар гузарондан хеле баҳои баланд доданд. мо низ кӯшиш мекунем ки дар оянда сифати худамон бозам баландтар кунем ки мизоҷони мо аз мо розӣ бошанд. ба пешвои муаззами миллат иттилоъ дода шуд ки талабот ба чунин коргоҳҳо дар шароити кӯҳистон хеле зиёд буда ҳоло маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхона дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон харидорони худро дорад. иқтидори солонаи коргоҳ истеҳсоли зиёда аз 4000 мебели хушсифат буда дар оянда бо роҳандозии ҳамкориҳои дуҷониба бо корхонаву муассисаҳои давлатӣ ҳаҷми истеҳсолот зиёд карда мешавад. таҷҳизоти коргоҳ насли нав буда аз лиҳози сарфаи нерӯи барқ каммасраф ва бехатаранд. ба иттилои масъулин барои истеҳсоли мебел ашёи хом аз Туркия ва Федератсияи Русия ворид мегардад. тарҳ ва дизайни мебел мувофиқ ба талаботи замон таҳия гардида ба сифати кор низ таваҷҷӯҳи хоса дода мешавад. техникаи истеҳсоли асосан аз Хитой овардаганд. Барои ҳамин мебел сохтан ҳама асбобҳо омодаанд. мо метавонем миқдори бисёра истеҳсол кардан. коре ки даст қати мекунӣ 5-6 соат дар бар мегирад. Аи станокое ки ҳозир дорем 10-20 сония ин кор аввал карда метавонам. Барои ҳамин истеҳсоли мо бақувваттар мешавад. истеҳсоли абём мо бисёр абём да мо омодаем, 100% омодаем. маҳсулотҳои ашёи хом асосан аз Душанбе меборем. истеҳсоли Россия ва истеҳсоли Туркия. Душанбе ҳам шартномаҳо дорем. якчанд корхона вақте дастраси мо мекунад. ҳамин ашёи хом ҳама ҷур Душанбе меборем. мо нияти дига дорем ки цехи кафшергарӣ, сварочный цех созем бо цехи краскакунӣ. ва дил ният дорем. онҳоро ташкил карда бо ҷойҳои нави корӣ ташкил мекунем. яке аз бартариҳои маҳсулоти корхонаи мазкур агар сифати хуб бошад, аз тарафи дигар мувофиқи таб ва фармоиши корфармо омода кардани мебел кафолати рушди минбаъдаи корхона дониста мешавад. корхона беш аз 20 навъи мебел аз ҷумла мебелҳо барои хона, ҳуҷраҳои корӣ, мизи курсӣ барои муассисаҳои таълимӣ, рахти хоб барои марказҳои саломатӣ омода менамояд ки нархҳои дастрас доранд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз ин коргоҳ ба ташаббускорон изҳори миннатдорӣ намуда ба фаъолият шурӯъ намудани онро дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух қадами муҳим дар самти рушди саноат дар ин минтақаи дурдаст номиданд. бунёди чунин корхонаҳои замонавӣ пеш аз ҳама барои таъмини аҳолӣ бо кори доимӣ замина гузошта ба боз ҳам беҳтар гардидани сатҳу сифати зиндагии мардум мусоидати фаъол менамояд. зимни суҳбати самимӣ коргарони коргоҳи мазкур аз ташаббусҳои созандаи сарвари давлат дар самти рушду пешрафти кишвар изҳори сипос намуда ӯҳдадор шуданд ки дар рушду шукуфоии Тоҷикистони азиз саҳми муносиби худро мегузоранд.
حسن قبول سلامت باشید.